салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дастаи Спартаки Москва дар як умур дастаҳои зури аврупоӣ аз ҷумла Реал Мадридро гузашт. дирӯз расонаҳои русӣ тибқи як оморе аз як нишондоди рекордии дастаи Спартаки Москва навиштанд ки тими мардумӣ дар майдони футбол не, балки дар шабакаи иҷтимоии TikTok дирӯз рекорди навбатеро ба номи худ сабт кард. наворҳои саҳифаи хоси дастаи Спартакро то ин дам беш аз 675 миллион нафар тамошо намуданд ки бо ин саҳифаи мазкур миёни машҳуртарин бошгоҳҳои ҷаҳонӣ мавқеи чорумро мегирад. лидери рӯйхати нишондоди мазкур бошгоҳи парижии дастаи ПСЖ ба ҳисоб меравад ки наворҳои саҳифаи онро беш аз миллиард нафар тамошо карданд. омори дақиқи саҳифаи дастаи ПСЖ ба 1 миллиарду 966 миллион нафар мерасад. маъмулӣ аст ки ҳар ҷое Мессиву Роналду бошанд, ҳатман бошгоҳҳои онҳо дар кулли нишондодҳо мавқеъҳои болоиро касб мекунанд. баъди ПСЖ дастаи Манчестер Юнайтед бо шумораи тамошобинҳои 1 миллиарду 494 миллионаи худ ҷои дуюмро ишғол кардааст. Барселона дар ин нишондод замонҳои Месси дар даста будан лидер буд ва акнун баъди рафтани аргентинӣ ин нишондод ба таври рекордӣ поён фаромад. ҳоло Барселона бо 934 миллион тамошобин дар мавқеи сеюм аст. Спартаки Москва баъди Барселона бо 675 миллион тамошобин дар хонаи чорум меистад. Реал Мадриди абардаста баъди дастаи Спартаки Москва бо 613 миллион тамошобин ҷои чорумро ишғол кардааст. мутаассифона Спартаки мардумӣ мухлисони зиёд дораду, вале барои хотири онҳоро доим шод гардонидан имкон надорад. мисли ман кадом дастаи зур аст, ҳамонро мухлисӣ кунед. дастаи Реал маҷбур мешавад аз нақшаи трансферии ояндааш ба чанд далеле мунсариф гардад. барои Реал танҳо ҳамин қадар шонс монд ки миёни Килиан Мбаппе ва Эрлинг Ҳоланд якеашро интихоб намояд. шумо аллакай медонед ки бошгоҳи шоҳона барои муттаҳид намудани Ҳоланд ва Мбаппе нақшаҳои зиёдеро таърезӣ намуда буд. ин даста мехост хатти ҳамларо бо ин ду бозингар пурқувват намояд. ҳамаи корҳо дар ин раванд хуб буд то оне ки Эрлинг Ҳоланд аз гузаришаш ба Реал даст кашаду ба сафи нилӯнориҳо пайваст гардиданро авлотар бидонад. Ҳоланд дирӯз изҳор доштааст ки ман ба дастаи Барселона мегузарам, агар ба шарте ин даста хароҷоти трансферӣ ва маошу подошпулиҳои масрафмешударо пайдо карда тавонад. ӯ ҳамчунин қайд кардааст ки ба дастаи Реал намеравад ки сабабаш Килиан Мбаппе мебошад. норвегӣ намехоҳад ки дар як даста бо ӯ бозӣ намояд, балки ӯ хостори дар дастаи фаъолият бурданро дорад ки лоиҳаҳои ғалабаовари даста маҳз ба номи ӯ нақшакашӣ гардида бошад, яъне мехоҳад дар даста лидери ягона бошад. аз ин рӯ гузаришаш ба Реал зери суол меравад. дар ин баробар агенти футболбоз Мино Райола бо президенти Барселона Жоан Лапорта муносибати қарин доранд ва ҳатто агенти футболӣ ваъдаам додааст ки дар сурати пайдо карда тавонистани маблағи гузариш омодаанд ки шартномаи ҳамкорӣ бубанданд. хулас Эрлинг Ҳоланд аз баҳри Реал гузашт. агар Ҳоланд ба Барса гузараду Реал Мбапперо овардан натавонад, туй болои туй мешавад. Реал бо ҳамин ҳаяташ дар Ла Лига чемпион мешавад. Мбаппе дар ПСЖ шояд дар Лигаи чемпионҳо ҳам ғолиб барояд, вале Ҳоланд бо ин дастаи миёнаҳоли Испания ҳам аз Бундеслига мемонад, ҳам аз Лигаи чемпионҳо ва Ла Лига. хулас ягона касе ки дар ин нақшаҳо аз ҳама зиёд месӯзад Эрлинг Ҳоланд аст. дуюм нафаре ки ба гузариши футболбоз пул медиҳад, яъне Барселона. дар Чили як кӯдаки навзодро Гризман Мбаппе номгузорӣ карданд. аммо ин идеяи ба истилоҳ оригинал нест. чанд вақт пеш дар Фаронса нафаре мехост кӯдаки худро айнан ҳамин гуна номгузорӣ намоянд, вале маҳкумоти судии Фаронса ба ин иҷозат надоданд. сабабҳош вайрон кардани қоидаҳои номгузорӣ ва ҳуҷҷатгузорӣ дар Фаронса буд, вале дар сохти конститутсионии мамлакати Чили чунин номгузорӣ кардан ҳеҷ мушкилие надорад. аз ин рӯ армонҳои фаронсавиҳоро ба ливиягиҳои Чили бароварданд. кӯдаки мазкур рӯзи 1 январ ба дунё омад ва падари ӯ ба хотири мухлисии зиёд ба Антуан Гризман номи идеали худро пешниҳод кард ва модари кӯдак ба хотири мухлисиаш аз Килиан Мбаппе номи фаронсавиро пешниҳод намуд. дар баҳси интихоби ном онҳо ба мувофиқа нарасиданд ва хулоса чунин шуд ки ҳам ину ҳам онро интихоб намоянд. номи кӯдакро гузоштанд Гризман Мбаппе Чамби Паках. пасад орзу ва ҳавас ном мегузорӣ ки ба номаш арзанда шавад, вале ахиран ё дузд мешавад ё бекор ё нодаркор.
рамелу Лукаку миёни обу оташ қарор дошт ва сабаби ҳамаи бадбахтиҳои чанд муддати кӯтоҳи ба сари ӯ омада ҳамон мусоҳибаи охиринаш ки ба суруғаи Челси ба қавле борони нафрин рехта буд асосӣ ба ҳисоб меравад. Лукаку дар он мусоҳиба аз мавқеаш дар сафи лондониҳо изҳори нигаронӣ карда буд ва ҳатто изҳор дошт ки аз гузаришаш ба Челси иштибоҳи бузурге буд. бояд ӯ дар дастаи Интер боқӣ мемонд, вале ба чунин хатогӣ даст зад. ин суханҳои белгиягӣ албатта ки ба соҳибмулкони Челси писанд наёмад ва ӯро таҳти таҳримот қарор доданд. дар бозиҳои муҳим номаш дар ҳайати асосӣ набуд ва Томас Тухел ҳам ошкоро гуфт ки Лукаку барои чунин хиёнат ба садоқат нисбати Челси муҷозот мешавад. баъз ҳамин амалкарди ҳамлавари белгиявии кабудҳо ҷанҷолҳои бузургеро дар Англия бар ҷой гузошта буд. мухлисони азиз, ман афсӯс мехӯрам ки ба мусоҳибаи худ шуморо нороҳат намудам. шумо медонед ки ман аз кӯдакӣ бо бошгоҳи Челси алоқамандам ва медонам ки шумо аз мусоҳибаи ман ғамгин ҳастед. акнун маро лозим аст ки кӯшиш ба харҷ диҳам то боварии шуморо баргардонам ва кулли талошҳоро ба кор мебарам то вафодории худро нисбати бошгоҳ нишон диҳам. ҳамчунин ман аз мураббӣ ва ҳамдастаҳо узр мепурсам, чаро ки шарҳу тавзеҳоти ман дар ҳолати ноқулай ба ҳамагон расонаӣ шуд. мехостам ки ин рӯйдодро ба гузашта монам ва кулли корро ба он равона кунам ки мо пирӯзиҳоро оғоз намуда ман шуморо ба бозии худ хушнуд намоям, гуфтааст Лукаку. инро дар мо мегӯянд капк аз даҳони худаш тир мехӯрад. дар мо даҳони пӯшида 100 танга аст, дар шумо даҳҳо ҳазор евро. ҳамун даҳонро пӯшидан мушкил аст. акнун Криштиану Роналду унвони капитании дастаи Манчестер Юнайтедро ба даст овард ва ин шояд муваққатан набошад. яъне гумонҳо аст ки баъди баргашти Гарри Магуайр дастбанди капитанӣ дар дасти португалӣ боқӣ бимонад. барои баъди Магуайр капитан шудан миёни бозингарон фаворит ё худ номзади асосӣ дарвозабони испанӣ Давид Де Хеа буд. Ралф Рангник дар миёни журналистон иқрор омад ки чаро Де Хеа не, балки Криштиануро ба ин мартаба арзанда донист. ӯ қайд намудааст ки Роналду таҷрибадортарин бозингари дастаи МЮ аст. гумонам ӯ аз ҳама зиёд дар ин даста фаъолият бурдааст. агар рости гапро гӯям, ман аз миёни онҳо Криштиануро интихоб намудам. ман мехостам дастбандро ба касе бидиҳам ки дар дохили майдон аст, на дар хати дарвоза. аз ин рӯ Роналдуро интихоб намудам, гуфтааст Ралф Рангник. гӯё ки ба капитан шудани Роналду чизе тағйир меёбад. як нафаре ёбед ки ба дарвозаи Вулверхемптон гол зада тавонад. мисли фермерҳои колхози ноҳияи мо миёни худ вазифа тақсим накунед. фарқаш чи аст ки говҷӯш ҳастӣ ё сарговҷӯш? ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.